рости як бародар нома навишту шикоят аз амакаш кард ки баъд аз гузашти падарамон бо мон чун душманвор рафтор мекунад. аз забони ҳамин бародар якду сухан гуфтанӣ ҳастам ки амакҷон, ҷоҳилтарин шахсе ки доим дар ранҷу азоби расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам буданд, ин амакашон абуҷаҳл буд. ҳолон ки шумо аз қабили ин абуҷаҳлон нестед, шукри худо ки мусалмон ҳастед, пас ин ҷабру ҷафо аз куҷо? мо дар шоҳроҳи зиндагӣ муҳтоҷ ба насиҳатҳои шумо дорем. дар дили мо дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ барканд ки ранҷи бешумор орад. амакҷон, ростӣ ман намедонам то чӣ андоза дар байни инҳо нофаҳмиё вуҷуд дорад, лекин ҳамиқашро медонам ки дар қалби ҳар як мусалмон бояд як силаи раҳме бошад. чун мо медонем ки ин дунё ба мисоли ду дар аст. аз ин даромадӣ, аз ин баромадӣ. коре кардан лозим ки баъд аз баромадан ассалому алайкум гуфта корҳои некамон моро пешвоз гиранд. худованд ҳар яки мо шуморо ҳидоят кунад.